мақомоти интизомии Тоҷикистон дар робита ба марги Фариза Хуҷаназар ва келини 21-сола як хонавода дар ноҳияи Сангвор парвандаи ҷиноӣ буз карданд. ҷасади Фаризаи Хуҷаназари 21-сола ки дар батнаш тифли 3 моҳа дошт, бегоҳи 11 феврал дар хонаи шавҳараш овехта пайдо карданд. Хуҷаназар Алиев, падари Фариза, ба радиозудӣ гуфт ки баъди нашри мақола дар радиозудӣ дар бораи марги духтараш мақомот қазияи марги духтарашро ҷиддӣ гирифтанд ва ба ӯ хабар доданд ки нисбат ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ буз карданд. Ба гуфтаи ӯ, нисбат ба хуштоманаш ва додари шавҳари Фариза бо иттиҳоми ба худкушӣ расонидани инсон парванда буз гардидааст. Айни замон ба гуфтаи мақомот Фаризаи куштор ҳам баррасӣ мешавад ва таҳқиқ дар ин замина идома дорад. Гирифтани назари муқобил ва мақомоти интизомӣ дар ин рӯз ба радиозудӣ муяссар нашуд. ҷасади Фаризаи Хуҷаназарро баъди пайдо кардани рӯзи 12 феврал бидуни ташхис ба хок супурданд, вале баъдан бо тақозои падари Фариза ки ба фарзияи худкушии духтараш шубҳа дошт, рӯзи 16 феврал ҷасад барои ташхис аз гур берун карда шуд. Фаризаи Хуҷаназар, сокини деҳаи Лайрони ноҳияи Сангвор 2 соли пеш бо Ҳукматулло Ҷурабеков, сокини деҳаи Миёнадӯи ноҳияи Сангвор издивоҷ кардааст. Аз ӯ писари 1 сола нишона боқӣ мондааст. Хуҷаназар Алиев, падари Фариза, рӯзи 16 феврал ба радиозудӣ гуфта буд ки духтараш пеш аз марг аз фишори хишовандони ҳамсар, бародари шавҳару ҳамсари ӯ ва хуштоманаш шикоят мекард.